дидорбинии наздикон бо кӯдакони аз Сурияву Ироқ дар 2 соли пеш овардаро ба хотири пандемияи коронавирус муваққатан манъ карданд. ваколадор оид ба ҳуқуқи кӯдак гуфт ҳанӯз тақдири оянда ва кай ба наздиконашон баргардонидани онҳо рӯшан нест. онҳо кӯдаконе ҳастанд ки падаронашон дар сафи доиш ҷангида кушта шуданд ва модаронашон дар Сурияву Ироқ зиндонианд. оиди баргардондани кӯдакон ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки вазорату идораҳои дахлдор оиди ин масъала корбарӣ карда истоданд ва ҳангоми ба як хулосаи дақиқ омадан ваколадор оид ба ҳуқуқи кӯдак омода аст ки ба шумо маълумоти иловагӣ пешниҳод кунад. моҳи апрели соли 2019 давлати тоҷикистон 84 кӯдаки тоҷикро аз майдонҳои ҷанги Ироқ ва Сурия ба кишвар овард. дар аввал гуфта мешуд ки кӯдакону наврасон баъди як муддат ба хешовандонашон дода мешаванд. шикояти наздикони аъзои зиндонии ҳизби дар тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ яке аз мавзӯъҳои дигари нишасти хабарии омбудсмени тоҷикистон буд. 17 марти имсол 4 нафар аз наздикони зиндониён дар номае аз омбудсмен хостанд шарҳ диҳад ки бо кадом асос онҳоро аз гирифтани кӯмак аз пайвандонашон ки дар хориҷ ҳастанд маҳрум кардаанд. дар инҷо албатта мо мусоидат кардем ба мақомоти ваколадор ва суаи мазкур прокуратураи генералӣ муроҷиат кардем. прокуратураи генералӣ то андозае ки мо медонем чорандешӣ карда албатта бо қисмати ба кор қабул кардан ба мақомоти ваколадор вазорати меҳнат ҷиҳати мусоидат кардан мактуба равон кард. ин роҳи ҳалли худа ин қисматаш меёбад, лекин қисмати аввалаш ҳаман чиқдр ки гуфтам дар доираи қонунгузорӣ шахсе ки бевосита албатта ҷиноят содир кардааст баъд аз ҷониби аз давлати дигар бевосита маблағ равон кардан ба муассисаи ислоҳӣ ин чиз манъ аст. аз ин нишаст бармеомад ки назари ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар бисёр масъалаҳо ҳамон чизе ҳаст ки мақомот мегӯянд, аз ҷумла дар масъалаи маршировкаи донишҷӯён ки интиқоди зиёдеро ба бор овардааст ва ваколадор низ онро дуруст ва қонунӣ мехонад.